ин хеле хона як солда як бор меғалта дӯстони азиз. Се хонагаи фурӯшӣ дар 46 микрорайон бо нархи ҳамагӣ 850 000 сомонӣ. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Оли ягон кас дар ин хона зиндагӣ кардагӣ нест. Дар сеюм ошонаи бинои навастройка ҷойгир мебошад. Варианти беҳтарин барои шумо соҳиби ин хона нархи коробкаро гуфта истанд, аз сабабе ки срочно пул лозимай. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар наздикии 46 микрорайон ҷойгир мебошад. ноҳияи фирдавсӣ, аз ин тараф чорраҳаи 46, дар ин ҷо донишгоҳи соҳибкорӣ ва аз ин тараф калсивои мардон. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, пушти донишгоҳи соҳибкорӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматии чхеле ки мебинед, сохмон қариб ки ба анҷом расидагӣ аст. Фақат корҳои фасадӣ ва таъмири мондагӣ аст. Тамом. дар бино ду талиф мешавад, лекин лифтам ба шумо лозим нест, чунки хона дар сеюм ошхона ҷойгир аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 70 метри квадратӣ дар сеюм ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошшона иборат аст. айни замон ширкати сохмонӣ иҷозати зиндагия надодагиянд, лекин ба наздикӣ иҷозат метиҳанд. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. наздикии 46 микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, донишгоҳҳо ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. варианти беҳтарин аз дӯстони азиз. хона фавран срочно фурӯхта мешавад бо нархи 850 000 сомонӣ. 12142 сомонӣ сари 1 метри квадратӣ меғалтад. нархи коробка. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. занг занед, омада аз пеши дида маслиҳат кунед. нархи хона камтараки дигар муомила дорад. ҳамчун инвеститсияям варианти беҳтарин аст. дӯстони азиз, ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.